ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як адами шумо бошад ки аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардими ниёзманда, мардими муҳтоҷа, камбағала ёрдам мекунед. имрӯз ака аз ҷониби аввалаш парвардигор аз мо ҳаст, аз шумо кӯмак нест. ду хабари хуш дорам дӯстони азиз, гӯш кунед. хабар якумаш ки бародароим ки мебинед аз шаҳри Кӯлоб, маҳалле дар шаҳри Душанбе қатъиён ҳамкорӣ доштем, бародарӣ, дӯстӣ доштем. алҳамдулиллоҳ имрӯз хушбахтона дар шаҳри Москва бигем фабрикаи ширинӣ, шоколад, қанд, конфит, вафлик, пичин чизе ки боша кушодан. ҳозир худаш мефаҳмонад. баъд ин дар хабари дигар мешавад. хабари якумаш ҳам ки кушодан, бародаре ки магазин доре, торговли центр доре, мақсад лароко доре, чизе ки доре, метоне ки биёе аз ҳамин бародаро дар ин рақамҳои дар экран мебинед, занг бизане, ба нархи арзон оптои ай бародаро гире, доставка ба ҷоҳои худтонам мебиёран, ба нархҳои арзон метоне иншоаллоҳ бигире, истифода баре аз шириниҳои бародарон иншоаллоҳ. мутаассифона аз камакак сахтан, ай сахтиш ва ҳамон вафлика пичина наовардан ки ақаллан нишон медиҳем чӣ хеле дорад. ман гуфтам як пачкаки биёре, нишон медиҳем ин хеле қанд дорад, ин хеле қанд дорад, наовардан. хулоса бигзор ки бифаҳманд. хулоса дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ кушодан ин рақамошу номаш баҳодир қатиш ҳамсӯҳбат чи иншоаллоҳ мегирад. хабари диюм хушаш ҳамин аст ки коргар дар кор шуда, қариб 10 нафар коргар авоз мега чи дар кор 15 касам мешава. ана бугу чӣ хеле коргар дар кора. бачаҳо салому алайкум ба ҳаматон. касе ки дар соҳаи савдо сар кор дорад, мақсад ба мо таргои представител лозим, яъне ки намояндаи савдо, касе ки дар ҳудуди Москва, бачаҳо ба диққат, дар ҳудуди Москва ва Московский област, кадоме ки дар ҳамин кор кардагия дар ҳамин соҳа фаҳмиш дорад, метавонем бачаҳо биёен кор кунем. мақсад мо маоша дар хоҳем дар экран ҳам мегирем, нахоҳем ай пеш суҳбат мекунем, чунки маош ай пеш суҳбат кардан хуб ай. кор чи ай? кор ҳамие ки кадоме ки ҳамин соҳа кор карда боша мефаҳмад таргои представител чи ай, фақат аз ҷониби мо шумо дар каталог пешниҳод мешавад. мо мақсад чизе ки ай тарафи мо мекунем, яъне каталог метиҳем, шумо магазино мерем, мисол пешниҳод мекунем, бора бояд дар магазино буфурӯшем, бигзаронем. мақсад ҳамин қадар кор ай. касе ки дар ҳамин соҳа кор кардагӣ боша, марҳамат. касе ки кор накардагӣ набоша, мақсад дар ҳамин чиз маълумот надошта боша, занг назананд, беҳуда мақсад вақти морам нагиранд. мақсад касе ки кор кардагӣ боша, уже гапҳои моро мефаҳмад ки мода чӣ хеле коргар дар кор. ҳатман ҳуҷҷатотон боша ки дар вақте ки мо мебинем як кӯчаҳо магазино мегардем, бозорҳо мегардем, чтобы аз ҷиҳати документ шумо проблема надошта бошем. патент матен мешавад бо касе регистратсия мешавад. мақсад ҷои хобу хӯрданӣ ягон чи мақсад таъмин намекунем. фақат кор савдои шумо савдо мекунем. офис мақсад корхона омадан рафтан ягон вай муҳим нестай. фақат программа телефонда мешавад. шумо метавонем ба телефон аёнҷо заявка мегирем, доставкаи як рӯз пас мешавад. мақсад маоши хубам иншоаллоҳ ки мегирем. кадоме ки дар ин соҳа кор карда боша, бачаҳо марҳамат. таргои представител як бор дига бо мегӯм, касе ки кор кардагӣ боша, марҳамат биёен. аз тарафи мо ҳам як кори савоб мешавад. мо ҳамавақт дар хизматем. худо акай бобуҷон баракат бита, хубию хайру саховат ба ҳар роҳ мешавад. мо инам пай дастмони миём. марҳамат. бале дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ мақсад диде шиниде, қанд, конфит, шоколад, мақсад сӯ ширинӣ, вафлик, мафлик, ҳама чиз иншоаллоҳ дар шаҳри Россия аз фирмаи бародарои худ мо ки чӣ қадар фирмаҳо буданд, алҳамдулиллоҳ одеждаҳо боз ина шириниҳо шида истиян иншоаллоҳ. хуба як дастгирии бародарои худ мо, нархҳошу хеле арзонанд. мақсад шоколад паколад ай арзонишо ба моро овардан, ба ҳам хотир бигзор сахт чӣ бараса, барои ки хостам бихӯрам. хайр шӯхия мекунем гоҳ-гоҳ дӯстони азиз, беҳтарин бародароам, ба ҳам хотир иншоаллоҳ занг занед дар рақамҳо дар кадоме ки дар ҳақиқатан дар кора бекор занг назанед. номерои мана аюҷа ёфта наметавонед, ака номерои бобоҷона битӣ. дӯстони азиз, кадоме ки агар рақамҳои ман дар кора, хоҳиш мекунам дар инстаграм бобоҷон 1988 бизанем. ман бероям амҷа се суратай дар ҳамаи медроя иншоаллоҳ суҳбат мекунем дар масъалаи хайр чӣ кӯмакҳое боша. илтимос як бор дигар бачаҳо, касе ки кор кардагӣ боша, ҳамин соҳада фаҳмиш дошта боша, биёяд. касе ки надошта боша, мақсад Москва худаш ҷои кор ай, вақти одамо кам ай, наметавонем ҳар як аз қати мақсад алоҳида гап задан. касе кор кардагӣ боша, марҳамат.